با سلام بینندگان عزیز، برنامه اخباری آزادی از استودیوی مرکزی در شهر پراگ تقدیم شما می شود. شعله گلخوجه هستم همراهتان. نخست سرخط موضوع امروز 15 فوریه. اجنسی اویاسیای شهروندی تاجیکستان میگوید با طلب این نهاد نرخ بلیط پروازها ارزان تر شد. درخواست کردیم که اوی با پاس کردن چیپتا در خط سیرهای استفاده برده شده با تاجیکستان آنها هم چاره‌جویی نمودند. وزارت کار خارجه تاجیکستان گفت که سال گذشته با وجود بسته بودن مرزها 300 جسد به وطن انتقال یافتند. اکنون در فکر خواندن می شوند نه آبکشی ماموریت دانشگاه کلوب دانشجویان خوابگاه را با آب تامین کرده است. ساختمان چاه عمودی همش از حساب دانشگاه است. پاندمی کووید 19 و محدود بودن پروازها در یک سال گذشته درآمد شرکت‌های هوایی تاجیکستان را به طور چشم‌رس کم کرده است. رهبریت اجنسی اویاسیای شهروندی تاجیکستان روز 15 فوریه در نشست مطبوعاتی گفتند در یک سال گذشته بخش هوانوردی کشور تقریباً 40% درآمدهایش را از دست داد. به قول این نهاد فعلا مسئله هرچی زودتر برقرار کردن پروازهای دائمی با روسیه در اولویت قرار دارد، زیرا اکثر پروازها محض با همین کشور انجام می شوند. امردین اولیموف و علیشیر ظریفی موضوع را ادامه میدهند. اکرام صبحانزاده رئیس اجنسی اویاسیای گраждани گفت که تاجیکستان برای برقرار کردن پروازهای منتظم با روسیه آماده است. برآوردن خلاصه نهایی درباره برقرار کردن پروازهای دائمی از همتایان روسی ما وابسته است و ما بسیار باوری داریم که در نزدیکترین فرصت جانب روسیه به چنین قرار می آیند. چه خیلی که آنها به ما اطلاع دادند از کشورهای پساشوروی روسیه علیه پروازها را با قزاقستان، قرغیزستان، بلاروس و در روزهای اخیر با ارمنستان و آذربایجان برقرار کردند. باوری دارم که کشور بعدی تاجیکستان می شود. اکرام صبحانزاده افزود که حدود 70% پروازهایی که از فرودگاه‌های تاجیکستان انجام می‌شوند به روسیه راست می‌آید و برقرار کردن پروازهای دائمی به آنجا بسیار مهم است. به قول وی به آنها مردم زیادی از جمله مهاجران و دانشجویان مراجعت می‌کنند و فقط درباره باز شدن راه و احیای پروازها می‌پرسند. جانب روسیه نیز اصرار داشتند که شیرین امانزاده وزیر مهنت و مهاجرت تاجیکستان هفته گذشته ضمن یک نشست خبری گفت در جلسه هیئت‌های حکومتی تاجیکستان و روسیه در روزهای 8 و 9 فوریه که او نیز در آن شرکت داشته است جانب روسیه اصرار کرده است که با فرستادن یک کمیسیه با صلاحیت و از نظر گذرانیدن وضعیت مسئله ورود شهروندان تاجیکستان را بازنگری می‌کنند. روسیه و تاجیکستان از ماه مارت سال 2020 برای راه ندادن به سرایت کرونا ویروسی نو پروازهای هواپیما بین همدیگر را قطع کردند. قطع رفته‌های دائمی سبب شد که ده‌ها هزار شهروند تاجیکستان که به روسیه برای کار می‌رفتند از این امکان محروم شوند. فعلا تنها پروازهای چارتری میان روسیه و تاجیکستان انجام می‌شود و مهاجران کاری از نرخ بلند پروازهای چارتری شکایت و شرکت هواپیمایی سومون ای را به سوء استفاده از ناچاری خویش گناهکار می‌کنند. در رابطه با بلند بودن نرخ چیپتاهای هواپیما رهبریت اجنسی اویاسیای گраждани گفتند که آنها به شرکت‌های هواپیمایی یک درخواست مخصوص کردند و در اساس درخواست آنها نرخ چیپتاها از 39,000 قبلی تا 26,000 روبل روسی پایین برده شدند. و ما از شرکت‌های هواپیمایی خارجی نیز درخواست کردیم که اوی با پاس کردن چیپتا در خط سیرهای استفاده برده شده با تاجیکستان آنها هم چاره‌جویی نمودند و در مثال شرکت هواپیمایی ترکیش ایرلاینز آنها از 25 تا 35% ارزش چیپتا را در خط سیرهای که یعنی در خط سیر استانبول دوشنبه از 25 تا 35% ارزش چیپتا را کاهش دادند. کار در روسیه یکی از منبع‌های اساسی درآمد خانواده‌های تاجیک به حساب رفته سالانه صدها هزار نفر از تاجیکستان برای دریافت ریسک و روزی خود به روسیه سفر می‌کنند و از ماه مارت سال گذشته با دلیل پاندمی کووید 19 ده‌ها هزار شهروند تاجیکستان نتوانستند به روسیه سفر کنند و این چیز عامل زیاد شدن شماره بیکاران در تاجیکستان شد. امردین اولیموف، علیشیر ظریفی، رادیوی آزادی، دوشنبه.
дар ҳамин ҳол вазири умури хориҷа эълон кард ки соли гузашта 300 ҷасади шаҳрванди Тоҷикистонро аз хориҷа ба кишвар оварданд. Сироҷдин Муҳриддин имрӯз дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, ин афрод дар натиҷаи бемории коронавирус, тасодуф ва дигар ҳодисаҳо фавтиданд. Ин ҷасадҳо аксаран аз Русия ба Тоҷикистон интиқол ёфтанд. Ба қавли вазир, ҳамзамон дар соли гузашта бо вуҷуди пандемияи COVID-19 ва баста будани марзҳо ҳазорон мусофиру муҳоҷири дармонда дар хориҷаро ба кишвар баргардониданд. Гузориши муфассал аз нишасти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, бинандагони азиз, дар нашрҳои баъдии барномаҳои мо пешниҳоди шумо мешавад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. муҳаббат аз тарс қавитар аст. ин буд шиёри заноне ки ба тарафдорӣ аз Юлия Навалния, ҳамсари мунаққиди зиндонии Кремлин, дар намоиши эътирозӣ барпо карданд. ҷудо аз ин маросим ҳудудан 200 зан дар кӯчаи Арбати Кӯҳна дар маъракае бо номи Занҷири ҳамраҳиву муҳаббат иштирок намуданд. онҳо гуфтанд ки ин амалашон ба нишони пуштибонӣ аз занону духтарони боздошт шуда бо далелҳои сиёсӣ сурат мегирад. тафсилот дар гузориши Хиромон Бақозода. як гурӯҳи калони занон рӯзи 14 феврал дар як кӯчаи шаҳри Москав ба нишони пуштибонӣ аз Юлия, ҳамсари раҳбари мухолифон Алексей Навалний, зиндониҳои сиёсӣ ва дигар занҳои сиёсатмадор занҷираӣ канори ҳам саф кашиданд. беш аз 100 нафар, аксарашон 20-30 солаҳо, бо вуҷуди барфи зиёду боди сарду сангин бо банди сафеди 100 метре дар даст дар кӯчаи марказии Арбат сафоростанд. навалний дар бораи Путин ва дастгоҳи тиллоии поккунии ҳоҷатхонаҳои ӯ ҳақиқатро гуфту ба додгоҳ рафт. ба бовари ман, онҳое ки даст ба куштори одамони бегуноҳ мезананд, онҳое ки мардумро бераҳмона мекушанду ғорат мекунанд, бояд ба додгоҳ раванд. чаро онҳоро мемонанд ки озод бошанд ва донишҷӯёнро барои ҳарфу бознашри гузоришҳо ва ё ҳарфи нодуруст таъқиб мекунанд. бо вуҷуди таҳдидҳо аз боздошту ҳабси эътирозгарон, рӯзи якшанбе дар саросари Русия тарафдорони Навалний дар маросими шамъафрӯзӣ иштирок карданд. замоне ки ҷамъомади тарафдорони Навалний сурат мегирифт, гурӯҳе аз тарафдорони ҳукумат талош намуданд ба ин ҷамъомад халал расонанд ва ин занҳоро аз ширкат дар намоиш тарсонанд, вале ҷамъомади тарафдорони Навалний то охир ба таври осоишта давом кард. мо набояд тарс дошта бошем. мо бояд ҳадди ақал кӯшиш кунем ки ба муқобили хушунат баланд шавем. намедонам мардум мо чӣ гуна ин корро масалан бо ёрии шумо анҷом диҳем. ҷонибдорони Навалний гуфтанд, то баҳори соли ҷорӣ дигар раҳпаймоиҳои эътирозӣ барпо намекунанд. ин тасмим баъди он гирифта шуд ки полис дар ҳафтаҳои гузашта ҳазорҳо нафарро боздошт карда раҳбарони мухолифонро ҳабсу зиндонӣ карданд. тибқи гузоришҳо, Юлия Навалния ҳафтаи гузашта ба Олмон парвоз кард. аз Русия бармегардем ба Тоҷикистон. соли ҷорӣ дар Тоҷикистон нархи об боло бурда намешавад. дар ин бора имрӯз ба хабарнигорон масъулони хоҷагии манзиливу коммуналӣ изҳор доштанд. бори охир соли 2018 дар кишвар қимати истифодаи об ҳудуди 20% зиёд карда шуд. вале сокинон он замон шикоят доштанд ки нарх баланд рафт, вале мушкилоти дастрасӣ ба об боқӣ мондааст. сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло мегӯянд, дар нишасти имрӯза мақомот гуфтанд 2 соли ахир дастрасии сокинон ба оби нӯшокӣ 3.5% бештар шудааст. мақомоти тоҷик мегӯянд беш аз 65% аҳолии Тоҷикистон ба оби тозаи нӯшокӣ дастрасӣ доранд, аммо аксарияти мардуми деҳот аз оби пок маҳруманд. дар деҳот ҳамагӣ 32% ба оби пок дастрасӣ доштанд. дар нишасти хабарӣ мақомот ваъда доданд ки вазъро беҳтар мекунанд. хушбахтона аллакай бигем ки таваҷҷӯҳ боз мана чихеле ки мана дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мана солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ шид, инам гӯем ки як такони ҷиддӣ шид дар самти мана ҳамин деҳот. мана бо лоиҳаҳои нав шуда истода. ман фикр мекунам ки беҳбудӣ ҳатман мешавад.
шикояти сокинон аз камбуди оби ошомиданӣ ва набуди хизматрасониҳои коммуналии дуруст пайваста садо медиҳад. барои намуна сокинони 11 деҳаи ҷамоати эсанбои ноҳияи рӯдакӣ аз муҳимтарин васила барои зиндагӣ об маҳруманд. онҳо дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд беобӣ гоҳо сабаби ҷанҷолу занозанӣ мешавад. мушкили дастрасӣ ба об борҳо аз сӯи созмонҳои байнулмилалӣ ҳам садо додааст. тоҷикистон барномаи беҳтар намудани таъмини аҳолии тоҷикистон бо оби тоза барои соли 2008-2020 қабул кардааст ва мегӯяд ки барои иҷрои он саъй дорад. ҳаман ҷода ман ин қадар лоиҳаҳо бигем ки чихеле ки номбар кардем амалӣ гашта истодааст. ман фикр мекунам ки аллакай ин рақам аллакай бигем ки коҳиш ёфта истодааст. 2 соли пеш Лео Хеллер, гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба оби ошомиданӣ ва хадамоти беҳдоштӣ ба ҳукумати Тоҷикистон тавсия дода буд ки ҳарчи зудтар вазъи дастрасӣ ба оби покро барои сокинон беҳтар намояд. ҳукумат гуфтааст барои рафъи мушкили таъмини об $100 миллион зарур аст ки ҳоло Тоҷикистон дар ихтиёр надорад. дар идомаи ҳамин мавзӯъ зоҳиран баъди солҳои тӯлонӣ барои донишҷӯёни хобгоҳи донишгоҳи Кӯлоб мушкилоти беобӣ рафъ гардид, маъмурияти донишгоҳ барои кандани чойи амодӣ худашон даст ба кор шуданд. маъмуҷон Раҳматзода дар ҳамин бора мегӯяд. ин обро аз чуқурии 98 метр барои обёрӣ кардани хобгоҳи донишгоҳи Кӯлоб бо маблағи 200 000 сомонӣ бароварданд. то кандани ин чоҳи амудӣ ва баромадани об донишҷӯёни хобгоҳи донишгоҳ аз об танқисӣ мекашиданд. солиёни зиёд буд ки дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб аз ҳисоби нарасидани оби ошомиданӣ ба мушкилиҳо рӯбарӯ мегардиданд, алахусус дар фасли тобистон. дар хобгоҳи донишгоҳ ҳудуди 400 нафар донишҷӯ ба сар мебаранд. бошандагони ин хобгоҳ пеш аз обёрӣ шудани он обро аз гирду атрофи он дастрас мекарданд. абдусалом мирализода раиси донишгоҳи Кӯлоб гуфт ки дар як соли фаъолияти кории ӯ проблемаи об аввалин дараҷа ба ҳисоб мерафт. бо об таъмин намудани донишгоҳ махсусан хобгоҳи донишҷӯён мебошад ки воқеан муддати як солу як моҳ ман фаъолият дорам. об дар мо воқеан баъзе проблемаҳо дошт. ҳазор шукр. барои кандану баровардани ин об худи раҳбарияти донишгоҳ иқдом кардааст. 2 моҳ мутахассисон дар назди хобгоҳ об кофтанд. баъди 2 моҳ ин об аз зери замин баромад. ва дар мавриди сохтмони чоҳи амудӣ ҳамаш аз ҳисоби донишгоҳ аст. ҳоло аз ин об на танҳо хобгоҳ балки дигар биноҳои донишгоҳ низ истифода мебаранд. донишҷӯёни хобгоҳи донишгоҳ ки ҳама духтаронанд аз обёрӣ шудани биноашон хурсанданд. имрӯз метавонад гирду гӯшаи донишгоҳи давлатии Кӯлоб боз ҳам сарсабзу хӯрамтар гардад. дар гузашта донишҷӯёни хобгоҳи донишгоҳи Кӯлоб аз набуди оби ошомиданӣ ва ҷои зист бештар ба расонаҳо шикоят мекарданд. мушоҳида мешуд ки донишҷӯён сател дар даст ба ҳар тарафи шаҳр об мекофтанд. раҳбарияти донишгоҳи Кӯлоб дар баробари сохтани чоҳи амудӣ як манораи 16 метра сохта дар он 80 метри куби обро захира мекунанд то дар рӯзи мабодо аз он истифода баранд. як чоҳи амудӣ дар ҳоле дар назди донишгоҳи Кӯлоб сохта ва обёрӣ шуд ки дар чанд деҳот ва маркази шаҳр кофтани об идома дорад. ва вазири умури хориҷии Тоҷикистон изҳори боварӣ кард ки сарнавишти 14 шаҳрванди боздоштшудаи кишвар дар Қирғизистон мусбат ҳал мешавад. ин сокинони ноҳияи Ҷайҳун бо сабаби убури ғайриқонунии марз дар шаҳри Қарокӯл дастгир шуданд. онҳо ҳафтаи гузашта бо автобус барои кор ба корхонаи хишти Бишкек мерафтанд. додгоҳи Қирғизистон амр додааст ки тоҷикони дастгиршуда барои убури ғайриқонунии марз ҳамчун ҷарима дар муддати 2 моҳ $3000 супоранд. бинандагони азиз, бо ҳамин матлаб мерасем ба поёни барномаи имрӯз. ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи радиои озодӣ зернишони www.ozodi.org бихонед ва наворҳои рӯзро дар саҳифаи мо дар Озоди видео метавонед дар YouTube тамошо кунед. фаромӯш накунед ки фардо боз бо хабарҳои нав ҳамаи шуморо мунтазир хоҳем буд. то он дам худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошед.